ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле ва хеле шуд ҳастам ки ин лаҳзаҳо видеои моро шумо тамошо карда истодаед ва умедвор ҳастам ки писанди дилтон мегардад. хулоса дӯстони азиз, анамин рӯза видеои мо дар бораи либосҳои мактабӣ мешавад ва баъд аз чанд видеои дигар боша ма кӯшиш мекунам бо либосҳои мактабӣ барои бачаҳо низ ба навор гирифта пешниҳоди шумо гардонам. марҳамат анаминора тамошо кунед, анами кофточкаҳора, куртаҳои духтаронара. ино барои синфҳои 8, 9 то синфҳои 11 ба навор гирифтагием. нархҳои кофточкаҳо дӯстони азиз 90 сомон, 80 сомон, 100 сомон, анами хеле нархошон. истеҳсолшон қирғизистонай, навайшон сифатшон беҳад нағзай, материалошон ҳам пахтагӣ дора, ҳам материали вай дора. софт яъне ки материали шифони ғафстаракай ки мисол наметова, бе майка ҳам мепӯшӣ. мисол аз тагиш шарт нест ки бо майка пӯшӣ. хулоса ана бинед чӣ хел хушруванд, моделошон ҳар хелаяй, фасоношон кати кадом намуде ки шумо мехоҳед дариҷа пайдо карда метавонед. шахсоне ки мустақилона омада чун харидорӣ кардан мехоҳанд, дӯстони азиз, ҳамин видеоре ки мавзӣ карда истодам, ин аз 5 дарвозаи Корвон, тарафи элегант, 2 ряд, ҳаминора ма ба навор гирифтагӣ ҳастам. озян ҳамин рақамҳое ки дар зери экран шумо мебинед, якчанд кофточкае ки озӣ ма нишон метиҳам, вай кофточкаҳо даставка дора. анамонора шумо метавонед ки ба анами рақамҳо занг зада дархост кунед. даставка дар тоҷикистонай фақат. ина марҳамат касое дар кора бинед. ана ин намудот дигар ангошам аст аз анами кофточкаҳо. мисол студентҳо метавонанд аз ино харанд, донишҷӯё. ана ин намудора бинед. ино нархошон 90 сомонӣ. бо худтон мустақилона биёед, шояд ки арзонтар карда мегиред. ина марҳамат ба касе ки писандай тамошо кунед. дариҷа хеле чизои гуногуни зебояй, интихобои нағзай. ана марҳамат бинед 80-90 сомон. анами намуд кофточкаву юбкаву дигаро. ана ин намуд юбкаҳо дӯстони азиз 100 сомонияй. бо арзон мешава. албатта касое ки хоҳиш доранд метавонанд 5 дарвозаи Корвон, тарафи элегант омада харидорӣ намоед. рангҳои ҳархела дора. иҷада бо ина ин намуд 90 сомонӣ. ана юбкаҳо, юбкаҳои карандаш ҳастай, баъд ана ин дигар намудҳоям ҳастай. юбкаҳо размерошон ҳаст. ана агар шумо харидорӣ кардан хоҳед метавонед омада бинед. брук ҳастай. брукҳоям нархошон дӯстони азиз 100 сомонай, 120 сомонай, ҳар хелаяй. чӣ хеле гуфтам размеро ҳаст. сифатошон нағзай нисбатан ба дигар мисол анамин юбкаҳое ки ма дида будам поёнда. дар видеоҳои дигар бо ман нишон метам, кӯшиш мекунам чизои арзонтара ба навор бигирам, вале баробарди ино сифат надоранд ваё. ана марҳамат, ана двойко ҳастай. бруку костюмои оверсайзай стилошон 3 ранг дора. ино двойка 250 сомонияй. костюму брук барои духтаро. бисёриҳо пурсон шуда буданд ки дар бораи анамин либосҳоеро нишон диҳед ки донишҷӯё дам шаванд. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки ман медонам ва чӣ хеле ки савдогаро ба мо нишон доданд, аз амино донишҷӯё мегиранд. дӯстони азиз, анами рақамҳое ки дар рӯи экран дида истодаед, шумо метавонед ба анами рақамҳо занг зада дархост кунед. дар тамоми мисол душанбе, дар тамоми тоҷикистон даставка доранд. ино худи ҳами савдогара ё зима ҳамин нархҳоро шумода нишон метиҳам. баъдан метавонед ки шумо бо мустақилона нарх наво карда харидорӣ намоед. ҳанамин намуд кофточкаҳое ки ҳозир ҳаст
дар рӯи экран дида истодаед. Ино ваёшон нархошон 90 сомониам. нархи фурӯшон 90 сомонай. Бо шумо метавонед занг зада мисол нарх наво карда арзонтар карда баъдан харед. анами тараф ҳамаш кофтичко, размерои ҳамаш ҳархелаяй. бинед кофтичко ранги сафедам доранд, ранги мисол бежавиам доранд. ина касоне ки мехоҳанд метавонанд омада ё ин ки занг зада дархост кунанд. чӣ хеле гуфтам, кофтичко нархошон 80-90 сомон. остин дароз астай, остин калта астай. ваёшон материалошон пахтагишам ҳаст, баъд ваям астай, софтам ҳаст. дар ҷа дӯстони азиз, инчунин ман мехоҳам ана ин намуд рубашкои дароза пешниҳод кунам. шояд ки ба касе писанд ояд. бисёрам рубашкои нағзанд. ино туркияни рубашко. бинед чӣ хел бисёранд, ҳар хела. нархои ино 250 сомониай. бо анами рақамода занг зада пурратар аз соҳиби ҳамин худаш, аз фурӯшанда нархоро аниқ карда харидорӣ намоед. ина бинед аз анамин модел чанд ранг дора. наёш 180 сомон. анау яке ози нишон додам ва ё 250 сомонӣ. бо арзон мешава. албатта занг зада нархи наво кунед. ана ин намудо ҳастай костюм брукҳо. иҷада ози чандтае ма шумода нишон метавонад. сиёш ҳастай, сериш ҳаст костюм брук. ино 250 сомонӣ. нархошон 250 сомон. касое ки мехоҳанд харидорӣ кардан ба намин рақамҳои зер экран монда занг занед ва нарх наво карда харидорӣ кунед. дӯстони азиз, аз анамин вайшам ҳаст, аз анамин бардовиам брукуш ҳастай. иҷа бардовира бинед. и вайш дигай, бо фасонош дигай. остинош 3/4. аз ин бо кабути электраям доранд. инчунин иҷада дӯстони азиз ана ин намуд ҳаст. двойка 250 сомон. юбкаву костюмай ино бо арзон мешаванд. албатта ки шумо метавонед ки анамин занг зада бо фурӯшанда мустақилона нархи наво кунед. дӯстони азиз, инчунин дар иҷа брукҳоро ман мехоҳам шумода пешниҳод кунам. брукҳои классикаву спорт стил кати аҷоя кадагия. ина марҳамат бинед, болош резинка. брукҳо ҳамаш размер доранд. бисёр истеҳсоли туркияянд, истеҳсоли мисол қирғизистонанд. брукҳои 120 сомон ҳастай, 100 сомон ҳастай, 110 сомона ҳастай. баъдан метавонед ки хитон бинед ва интихоб кунед. рангошам ҳархела ҳастай. ана юра бинед 110 сомонӣ, 100 сомонӣ. ё юбка брукан. сифатошон беҳад хуб. размерошон ҳаст. ана ин намудошам бинед чӣ хел нағзай. пахтагии тоза. рангошам ҳархела. ана ин намудора ма шумо далака нишон додам. нархошон 250, 230, 180. рубашкои дароза дар назар дорам ки истеҳсоли туркияянд. ина марҳамат тамошо кунед. бисёре аз анами подписчикони мо хоҳиш карда буданд ки ҳамин намуд видеоро ба мо пешниҳод кунед. ана марҳамат анами абзори видеои имрӯзаро тамошо карда баъдан метавонед ки дар анами рақамҳои дар экран буда занг зада интихоб кунед. ана ин намуд юбкаҳо ҳаст. 90 сомонӣ. 3 ранг дора. юбкаҳои дарози хушрӯ истеҳсоли қирғизистон.
анай моделшам аст дӯстони азиз, размероша дорам. хулоса дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. умедвор ҳастам ки ба шумо писанд омад ва мондани лайкро фаромӯш намекунед. хайр, тамошобинони азиз, то барномаҳои оянда видеои моро интизор